дӯстам, ман медонам зиндагӣ талх аст, душвор аст. аз дунболи зиндагӣ нотавону саргардон мегардӣ. дунболи пул, дунболи мол, дунболи дунё мегардӣ. ақаллан дар як моҳ як бор дӯстонатро ба ёд биёр, занг бизан, бипурс: дӯстам, чӣ ҳол дорӣ? шояд дӯсти ту имрӯз дар душвориҳо бошад. шояд худованд ҳамон саҳифаи зиндагие бар ӯ кушода бошад, ки дӯсти ту имрӯз аз ҳама нодортарин, бечоратарин, ғамдортарин бошад. ту як бор хабараш бигир, бигӯй: дӯстам, чӣ ҳол дорӣ? ӯ хушҳол мешавад. ба истилоҳи тоҷикҳо як курта гӯшт мегирад. дӯстам, бемеҳр мабош. медонам пул дорӣ, мол дорӣ. гоҳе аз мовори мардуми бемол ёд кун. бипурс аз ҳоли мо, он дӯстҳое ки худованд бо қисмату ба тақдиру ба нақшаи худ онҳоро нодор кардааст. боре аз онҳо хабар бигир, аҳволашро бипурс. зеро худованд рӯзе он молу давлати туро аз дастат мегирад. нотавону нодор мешавӣ. дӯстам, ба худо муҳтоҷи як дирҳами ту нестам. дӯстам, ба худо муҳтоҷи як занги алоқаи ту нестам. аммо як номуси дӯстӣ маро вайрон мекунад, ки аз ту боре сухан мекунаму аз аҳволат бипурсам. аммо ҳар боре зангат мезанам, ту бо рӯи дурушт сухан меронӣ. ман хиҷолат мекашам. ба худо чанд бор баъд аз хомӯш кардани гӯшиям ашк рехтам. гуфтам: дӯсти ман ҳамин қадр бемеҳр шудааст. дӯстам, ба худо хато мекунӣ. дӯстам, гуфтам ку рӯзе мешавад худованд давлататро аз дастат мегирад. фақат як бор аз ман бипурс. барои ман аз ту ягон чиз лозим нест. фақат як бор бигӯ: дӯстам, хуб ҳастӣ? чӣ ҳол дорӣ? ин кофист. дӯстон, зуд зуд аз дӯстони худ хабар бигиред. ҳар касе ки мешунавад, ҳар касеро ки дӯст медоред, он шахсеро ки эҳтиром мекунед, ё он шахсе ки шуморо дӯст мегаду шуморо эҳтиром мекунад, кӯшиш кунед ки ҷон диҳед, аммо онҳоро аз даст надиҳед.